Ханда кун то одамӣ беғам шавад, ханда кун то дарду мотам кам шавад, ханда кун бар шодӣ шодӣ зам шавад, ханда кун аз таҳти дил, ханда кун аз таҳти дил. Ханда кун то ин замин хандон шавад, ханда кун то зиндагӣ осон шавад, ханда кун ки то ҷавонтар ҷон шавад, ханда кун аз таҳти дил, ханда кун аз таҳти дил. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, мухлисони иззатманд, дӯстдорони ҳаҷму масака. Инак боз барномаи телевизионии Шакарханд аз муассисаи давлатии телевизиони Сафина пешкаши шумо мегардад. Боварӣ дорам, ки саҳнаҳое ки мо пешкаши шумо мегардонем, табъи шуморо хушу болида мегардонад. Мухлисони иззатманд, биёед саҳнаҳои нави Шакархандро ҳамроҳ якҷоя тамошо мекунем. Биёед. Сайҷон? Эй, Сайҷон. Як дақиқа маро гӯш мекунӣ? Ҳам компютерамон, ҳам компютер бахт. Фақат ҳамин компютер. Сар сафа чи не? Мӯй сар рехт. Ҳама ҳаминро бояд ҳисобот кунам. Не, ман майли ҳисобот ту ҳамин. Ман ҳакаҷон лабай. Бародар, як камтар пули сомонӣ дар кор шуда. Чӣ дар кор? Пули сомонӣ. Чанд сомонӣ? Я 300 сомон қарз де. То илика. Акаҷон, рости гап, ман ҳамин саҳар як камтар як рафиқ омад. Ростӣ надорам, акаҷон. Не ки масъалаи камаша ҳал карда метавонам. Мешава, ака? Ҳал мекунӣ? Нимаша ҳал карда метавонам. Ҳамин як ҷиянчамо як ширкатда ба ҳайси муҳосиб қабул кардан шуд. Ҳуҷҷатгузориҳои ҳамуро ҳамун вайша дуруст кунед шумо, ака. Майлиш. Агар дуруст кунед, ҳамун 300 сомонӣ метиҳад. Ана 150 сомоншо шумо гирин, мушкилитонро ҳал кунед, 150 сомоншо таги анами клавитура да мемонем. Ман бензин мерезам, мешава, ака? Ҳамин рӯз меяд? Ҳозир меояд, ака. Гап нест, ака. Гап нест. 150 сомон аз мо ту. Ҳамишам беҳтарин аст, гап нест. Саломат бошӣ, акаҷон. Майлиш. Тамом, ака. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ман акай Саид рӯй кардам. А, Саид мара гуфтам. Ҷиан Сози? шудам. Соз шумо соз. Чӣ буд? Ҳамаи ҳуҷҷатҳои маро шумо тахт мекардем. Ҳуҷҷатата? Аҳо. Хайро ҳисоботшо карда накоро? Аҳо. Номтон чӣ буд? Ном Нигора. Нигора. Нигора бону, бегоҳ соати 5 бин тайёр мешавад. Майлаш? Соати 5. На. Ассалом. Э, ассалому алайкум. Чӣ кардан ҳуҷҷатҳои мо? Ё бонуи зебо, ина ҳуҷҷатот ҳамаш тайёр шуд, ина ҳамашро ҳисобот кардан, дар компютер баровардам ҳамашро, ина ҳамаш тахт, якта ба якта. Чӣ хеле худатон гуфта будед, ҳамашро тӯғрӣ кардам. Марҳамат. Ана ин ҳаққи хизмати шумо. Ин айба? Оҳо. Раҳмат, бонуи зебо. Ташаккур. Зинда бошӣ. Хуш омадӣ. Хуш омадӣ. Зинда бошӣ. Як, ду, се. 300 сомонӣ. 100 сумашро мегирам. Хай, Саида мегӯям 200 сум дод. 100 сомонӣ тамом мешавад? Мешавад. Занг занем, а? Ман мебиём, наомад. Хай, занг задам монемаш. О, лабай, ака Ҷурахон. Назар Саидҷон, тинҷе? Раҳмат, худо ба шукр. Ҳамун ҷиянтон гуфта будем ку? Ҷиян омад? Ҳамун ҷиянтон омад. Хоб. Ҳамун короша буд кардем? А. 200 сомонӣ додак, 200 сомонӣ. 200 сомонӣ дод? 200 сомонӣ. Ака, ҳамун 100 сомонша дар зери ҳамун клавитура гуфтаги мону 100 сомонша биги, ака. Саломат бошӣ, Саидҷон, саломат бошӣ. Гап нест. Хай ман там клавиатура да мемонам сахт боша. Хоб, хоб. Барои бензин да? Майли, хоб. Лаба Нигора бону. Алло. Ассалом, Саидҷон. Алейкум ассалом. Ҳамун кора шогирдтон буд кард? Ҳам буд кард? Ҳамун 300 сум гуфтага додумша. Чанд сомонӣ? 300 сум. 300 сомонӣ додӣ? Майлаш, саломат бошӣ. Хоб, майлаш. Барои кор. Аҳа, раҳмати худо. Ҳано ба коре. Ҳано ба коре. Олабай. Алло. Олабай. Чӣ хел акай Ҷурахон? Нағз, Саидҷон, киҷе? Аму духтараки ҷияни мо омада буд ку? Аҳа, хоб. Аму чанд сомонӣ дод? 200 сомонӣ додак. 200 сомонӣ? 200 сомонӣ додак. На, омара занг зад, мегӯяд 300 сомониш додам ку? Ҳоли як дақиқа ман ҳисоб накардам. Хоя бинам ози як ма бинам. Ҳисоб кун, ҳисоб кун. Э, дуруст, дуруст. Яъни 100 сомониш часпида будай. Ҳамун 100 сомона часпидана, ҳамун забони ту дар комут бичаспа, дурӯғ нагӯӣ намешавад. Ана ин гуна ҳозир барои тобат камтар асал кати, дигар дар кор несташи. Ана инакош қоқ шуда ку. Окей. Лабай, лабай. Саидҷон? Э, ака Ҷурахон. О, Саидҷон. Лабай, ака, лабай. Ҳамҷа даи? Э, ака Ҷурахон. Э, ассалому алайкум, ака ҷон, тинҷ ака ҷон. Биё, биё, бидуроем. Э, биё, бидуроем, ака. Гапа дорум, биё. Ака, ош, ай, ош. Гапа дорум, дара пуш. Дара пуш. Чӣ канафам? Гапа дорум. Ҳамсоя нестан, о? Чӣ гапа, ака? Ҳамсоя гӯш кун. Ҳами як гапа дорум да. Охи, ака, ош тайёр буд, ман гулакон тайёр кардам. Ман ҳами ҳамсоя фаҳмидам, худи бисёр тавсия метиҳод амора да, тавсия. Ҳамин тавсияҳо дуруст мебурояд. Ба хайр, дар бораи чӣ тавсия тим, ака? Тавсия, нихи яке корошон ягон беҳбудӣ мешавад, ягон кор худи тавсия медиҳӣ, ҳамон корро беҳбудӣ мешидаи да. Хоб, бача, хай, хубе, хубе, ин ҳамсоя айму тавсия пурсанд. Ҳамин зиндагии худам тинҷ шидагай да. Хоб, хоб, хоб. Ҳама сад фоиза. Хай, хай, сусу ҳама созай да. Худо тиҳад, ака, ош, ош ҷон. Худо, ака, шумо ҳам ҳамин худо, хай зиндагии худам тинҷ охи. Ҳамин, ҳамин чӣ хеле кунем ки умрум дароз шавад? Барои умру дароз шава? Як зани дига гир, ака, ду зан гир. Зан умри дароз мешавад? Зан гири, ака, а умри дароз безор мешӣ.